Дуруд ҳамҷиёни азиз, мо аз соли 2015 ташрифот бурдем ва аҳамият додем ки падару модарон фарзандони худро кам аҳамият медиҳанд, барои ки кӯдакҳо дар таҳсилҳо ҳастанд, дар он ҷо онҳо ба варзишҳо машғул мешаванд, ба бозиҳо машғул мешаванд, меафтанд, миёни онҳо зарба мехӯрад ва камтар синни солашон калон мешавад, ба остеохондроз, ба грижа, ба радикулит, ба дигар касалҳо мепечанд. Инро бояд мо аз хурдии кӯдак назорат кунем. Барои ҳамин ҳар як фарзандро мо бояд ақаллан дар 6 моҳ як бор ба назди духтури маннавӣ бурда онро назорат кунем, миёни онро назорат кунанд. Агар мо кӯдакро назорат кунем, фарзандҳои мо солим мемонанд. Ва аз соли 2015 мо аҳамият додем ҳар шахсе ки остеохондрози гардан дорад, грижаи гардан дорад, остеофитҳои гардан дорад, дар бадани инсон хун кам чарх мезанад, суст чарх мезанад. Вақте ки хун суст чарх зад, мағзи сари одам суст кор мекунад, пешрафт шуда наметавонад, дар як мавқеъ истода наметавонад. Агар вақте ки хун тез чарх мезанад, одам пешрафт мешавад, корашро аниқ мекунад, мағзи сар беҳад хушрӯ кор мекунад ва ҳатман мағзи сари чап дар ҳаракат медояд. Барои ҳамин ҳар як шахс ҳатман бояд назди духтури маннавӣ рафта гардани худро эҳтибор диҳед ва ҳар як шахс бо машқи сабук бояд машғул шавад. Агар бо машқи сабук машғул шем, бо бозӣ машғул шем, ақаллан дар 6 моҳ як бор ба духтури маннавӣ худро нишон диҳем, остеохондрози гардани мо нобуд мешавад, гардиши хун дар сар хуб мешавад, одам фикрронияш равшан мешавад, пешрафт мешавад. Инро мо дар таҷрибаи корӣ дидем. Барои ҳар як шахс, барои ҳар як инсон тавсия медиҳем ки ҳатман остеохондрози гардани худро назорат кунед. Саломат бошед.